Ассалому алайкум мардум, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 20 06/2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ нархҳо аз 50 000 сомон боло дӯстон. Марҳамат, навор баҳри шумо. Беҳтарин навор, беҳтарин хонаҳо, хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон. Ногуфта намона бачаҳо, 5 та хона аз душанбе одамое ки ай душанбе ай ҷоҳои обод бо нархи арзон хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартира гуфтастен, марҳамат видеоро тамошо кунед. Баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегузорем. Чизе ки дорен дар WhatsApp роӣ кунед. Яке омада ай пеш хушука наворш мекунем. Ҳамин навори мо да ҳама каса бачаҳо кадомитон мара мешунавед хушо ба ҳолтон. Дар видео лайк монед, тарафи даст чап нигоҳ кунед, знаки лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Канал иншоалло канали бо баракат ки дар хизмати мардум. Наворро дӯстон шурӯъ мекунем. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Торикистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Торикистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марҳамат, ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бачаҳо азиз, боротон роӣ кунед, ай Торикистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хона камтар қимат ай дӯстон яки ҷош обода медонен. шаҳри Кулоб маҳаллаи Тиллоӣ да қарор дорад, яъне ки деҳаи Тиллоӣ. ана ҳамин хел ҷо. хоб 4 ҳуҷрагаҳай дар умум 13 сотиқ замин дорад ва дарахтои калон низ дорад. 2 то рақам WhatsApp, рақамҳои дастӣ дар рӯи экрани шумо дар назди устолбаи ду хуша мегирад. хато навора нигоҳ кунед, кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад. дӯстон хона ҳавли стяжка, хонаҳо ҳамин ҳолат. ина калидор, веранд, ина дохили хонаҳо. дӯстои азиза, хулосаи гап аз номи канали Сауду ТВ метонен ҳозир муроҷиат бикунед. мардуми Кулоб, Кулобшаҳри Бостонӣ, марҳамат, ина 600 000 сомон нархаш, 600 000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар Душанбе, ду комната, 3 сотиқ замин дар назди мошинбозори шаҳри Душанбе. арзиши хона 280 000 сомон. хонаҳо бо газоблок. чӣ хел дидестен? ҳамин ҳолат, ҳамин состояние. рақамҳои ахираш 41 да муроҷиат карда метонед. хона гирдаш маҳкам, ду хона дар умум 3 сотиқ замин, 280 000 сомон арзиш. бо иншоалло ки савдо мешавад. марҳамат, занг зад пурсон шед. дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ арзонак. нигоҳ кунед, 35 метри квадратӣ 295 000 сомон.
як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 4 қарор. ин квартира дар шаҳри хуҷандай, дар киҷошай, дар 18 микрорайон, яъне ки маҳаллаи 18 шаҳри хуҷанди бӯстонӣ. 295,000 ремонт кардагӣ тайёр, ҳоҷатхона, баня отделни плюс кухни плюс як хонаи калон, дар умум 35 метри квадратӣ. ремонтҳоам кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ дӯстон. Дар ошёнаи 4 боқимонда маълумотоша зангзан мегирен. дом чанд этажай, мақсад мактаб, масҷид, бозор киҷодае, ба района чанд қадур наздикай. ҳамаша хитон зангза рақамҳои 0052 да пурсем бачаи азиз. адресора пурра нависонен, видео пурра бошад дӯстон. мегзарем ба 4-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, дар ноҳияи Рӯдакӣ нигоҳ мекунад Душанбера. Якхонага квартира дар ошёнаи 4 дар масоҳати 43 метри квадратӣ, Рӯдакӣ, Душанбе, 255,000 сомон нарх, ки бо муомила рақамҳои 1990 аз номи Саудо ТВ метавонен муроҷиат бикунен. Квартира дар ҳолати коробка фурӯхта мешавад. боқимонда маълумотора дӯстон зангза пурсоншен. дар масъалаи лайкҳо дӯстон боша, лайкҳоро монен, подписатсия кунен. Саудо ТВ дӯстон опши 9 сайт дора, ки вақти хонара навор мекунем, реклама мекунем, баъзеҳошон дар 1 соат савдо мекунанд, баъзеҳо 2 рӯз, 3 рӯз, 1 ҳафта. хулоса дӯстон наворҳо ҳар рӯз биромадан мегиранд. иншоалло ҳаракати мо савдои хонаҳои шумо дӯстон. дӯстон мегзарем ба 5-мин квартираи фурӯшӣ. ана ин квартира дӯстон дар назди бозори Сафина, ноҳияи Рӯдакӣ. медонед Сафина ки ҷода мешавад? вақте ки ҳами канечкаи 41 ку дӯстон Ленинград мешавад, баъдан болотар рафтан мегирад мошин. мешни ягон 45 дай, 48 дай, мақсад ки то ҳами пеши бозори Сафинара меёрад. хонаи шумо дар киҷой? 2 комнатаҳай, 8 этаж, 46 квадрат, назди бозори Сафина, Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. 265,000 арзиш. рақамҳои 72 46 аз номи Саудо ТВ. ҳозир занг бизанен, барен дӯстон хонара бихарен. ин ҳами ҳолат кардагӣ, камбеш стяжка, шкатур, тиреза. хоб боқӣ монда маълумотҳо занг занен. 46 квадратай 2 комнатага дӯстои азиз. 265,000 сум дар ҳами доми замонавӣ қарор дорад. ва дӯстон мегзарем ба 6-мин хонаи назди ҳавлигӣ. ҳамин навора номша хонаҳои Душанбе мемонем зур мешида, чунки ҳамаи хонаҳои Душанбе паштӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ай дӯстон, 3 сотиқ замин дора, 3 хонага, кӯчаи Армуғон, шаҳри Душанбе. 379,000 сомон нарх. гирдаш маҳкам, хона ҳами ҳолат, криша маҳкам, ҳавлӣ ҳамвор, гирдаш забор бо семблок, забори баланд. 379,000 савдои соз аз пеши хона дӯстон. маромад рақамҳои 2480 да занг занен, боқимонда маълумотоша бигирем бачаки азиз. мардуми ютуб, дастгирии шумо пешравии кори мо ҳай. ба умеди инстаграм нашен. кадометон хонаҳои фурӯшӣ дорем бачаҳо, ҳаракат кунен дар ютуб реклама шунед, чунки дар ютуб хонаҳо аз поиск пайдо мешавад. инстаграм, тикток бачаҳо худ ба худу просто лентай, бихоҳӣ нахоҳӣ ай пешит биромадан мегирад. мегзарем ба 7-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ астае, ки 4 сотиқай, 3 хонаҳай, маҳаллаи сементзавод, шаҳри Душанбе, Девдараи 1, 250,000 сомонӣ. рақамҳои 0606 да метавонен ҳозир занг зада боқимонда маълумотҳоро бигирен. чхел мебинед дӯстон, хона дар ҳолати коробка, хишти пухта бардоштагӣ, сесмоҳош қатӣ, кришаш қатӣ, коробка кардагӣ, ҳавлӣ ҳамвор, Девдараи 1. агар ки шунидагӣ бошен, 250,000 бо муомила дорад бачаҳо.
دوستان مگذاریم به هشتمین خانه نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی فروشی 2 комнатага 2 сотиқ замин. проекта бинем бачо, проекта чхел экономичный проект кардаган. дарвозаи хушруак, гирди хона забор баъдан фасадои хушру кардаги дӯстони азизам 275,000 арзонтарак мондан ки савдо шава камбудӣ ҳал шава. 2 комнатага ҳай 2 сотиқ замин дар назди мошинбозор шаҳри душанбе ноҳияи рӯдаки душанберо нигоҳ мекунам. 275 рақамҳои 7000 да ҳозир занг занед боқӣ монда маълумоташа бигирем бачаҳо азиз. хонаҳо чӣ хел ай? нарх ханаҳо чӣ хел ай? ай ки ҷо хона дар кор ай? ҳама хеле хонаи арзон ай кадом тараф дар кортон ай? комментар якнен, худо хоҳад мо дар хизмати шумо. دوستان мегзарем ба ноҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира дар этажи 4 масоати 30 метри квадратӣ дар ки ҷое медонен? И дӯстон ҷош ҷои зур ай. Якум советский ам ҳамиқа гарячи точкае ки вақти хонаи партонку ҳамиқа просмотр мегира ки талабот бисёр ай. даже занг мезананд ки бародарай ҳамун тарафҳо якум советский ягон хонаи арзонши реклама нака авар мадарои ки мо чӣ мегем? ихел намешава. мо подписчикора эҳтиром мекунем бачаҳо. ба як умеду мақсад подписатсия мекунанд ки ҳамин Саудо ТВ хонаи арзон ки партов мо тамошо кунем. навораи моро сабр кард то охир тамошо кунем. хонаҳоро ҳархела мемонем. арзон қимат сабр талха меваи ширинро бачаҳо. 400,000 сомон дар якум советский шаҳри душанбе этажи 4 30 квадрат. боқӣ монда маълумото рақамҳои 9904 ҳозир занг бизанем бачаҳо. дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин доман нигоҳ кунем паҳмиша. 2 комната квартира дар этажи якум. доми хоб 4 ошёна дӯстон дар этажи якум масоати 51 квадрат. дар гипразем дар маҳаллаи Чимтепа дар шаҳри Душанбе 285,000 сомонӣ арзиш. боқӣ монда маълумото рақамҳои 82 аз номи Саудо ТВ занг занед. ҳамин Саудо ТВ дӯстон медонед маънош чи ай? яъне ки савдо дар Саудо ТВ. доми 2 ошёна буда бачаҳо азиз. мақсад ҳамин чизе ки дорен мо савдош мекунем. иншоалло ки ай ҳама ҷо қабул мекунем. навораи мо ай ҳама ҷо. ватсап мегзорам барои қабули реклама роӣ кунен. ёки омада ай пешнавор мекунем. иншоалло ки дар 9 сайт реклама гузорӣ кард дар фурӯш мегзорем. зинда бошем бачаҳо.